таркиши як заправка дар Қубодиён. 15 нафар ҷароҳат бардоштанд. ин нуқтаи фурӯши маводи сӯхт дар маркази ноҳия дар рӯбарӯи додгоҳи ноҳия қарор доштааст. дар маркази ноҳияи Қубодиён як нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ оташ гирифтааст. шоҳидони ҳодиса мегӯянд, ки дар баробари мошинҳои сӯхторнишонӣ мардуми зиёде низ ба ҷои ҳодиса омада талош доранд оташро хомӯш кунанд. алиҷон тоҷиев, муовини раиси ноҳия, ба оҷонсии иттилооти Азия Плюс хабар додааст, ки нуқтаи сӯзишворӣ дар маркази ноҳия дар рӯбарӯи идораи додгоҳи ноҳия қарор дорад. дар натиҷаи ин сӯхтор 15 нафар ҷароҳат бардоштанд, ки ҳолати 2-3 нафарашон вазнин арзёбӣ мешавад. дар ҷои ҳодиса 6 мошини сӯхторнишонӣ аз худи ноҳияи Қубодиён ва ноҳияҳои шаҳри Тус, Дӯстӣ ва Носири Хусрав кор карда истоданд, аммо муваффақ ба хомӯш кардани сӯхтор нашудаанд. манбаъ нагуфт, ки ин сӯхтор кай сар задааст, танҳо ишора кард, ки баъдан сабабу омилҳои сар задани сӯхтор муайян карда мешавад.